дороҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин дороҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар, инчунин дороҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, дороҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монда то охирша тамошо кунед. ҳазор раҳмати калон ки дар охирон видео хела суханҳои хуб гуфтен ва дар ҳаққи мо дуои хайр карден. бениҳоят аз ҳамаи шумо миннатдорам. айни ҳол дар шаҳри Ташкент қарор дорем ва шукри худованд ки табобати мо соз рафта истодааст. як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. роҳбандӣ дар шаҳри Душанбе, масири ҳаракати 10 мусофирбар тағйир меёбад. қарори нав. шаҳрдории Душанбе эълон кардааст ки дар роҳи яке аз кӯчаҳои пойтахт корҳои таъмирӣ роҳандозӣ мешавад ва ҳаракат дар он муваққатан маҳдуд хоҳад шуд. аз сабаби роҳҳоро аз сари нав таъмир кардан дар бархе аз ҳамон кӯчаҳои шаҳри Душанбе роҳҳо тӯли якчанд вақт баста карда мешаванд. дар ин бора шаҳрдории Душанбе иттилоъ дода, сабаби онро гузаронидани корҳои таъмирӣ ва васли шабакаҳои муҳандисӣ дар роҳи автомобилгарди ин кӯча ба масофаи ҳудуди ним километр хондааст. дар феҳристи мусофирбарҳое ки хати ҳаракаташон тағйир хоҳад ёфт, аз ҷумла хатсайри автобуси рақами 81, микроавтобусҳои рақами 1, 3, 30, 42, 52, 58 ва 88 зикр гардидааст. ана ҳамин автобус ва микроавтобусҳое ки ман номбар кардам, дар роҳҳои ана ҳаминҳо якчанд маҳдудият ворид карда мешавад барои таъмин кардани роҳҳо. маврид ба зикр аст ки бо мурури зиёд шудани теъдоди аҳолӣ ва худравҳо дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрдори ҳамасола таҷдиду бунёди роҳҳоро амалӣ менамояд. ба бунёди роҳҳои нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла соҳибкорон низ ҷалб карда мешаванд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ибад як маълумоти нав, қарори нав дар шаҳри Душанбе. дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорен, агар бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, омада шуморо аз дари хонатон мегира ва ба границаи Қазоқистон мебара. ҳайдаров нависондаи: акаҷон ассалому алайкум, танҳо шумода боварӣ дорем, ахборотҳои навам мерасонед. худованд шифои комил диҳад, чашмотон тезтар шифо ёбанд. ҳазор раҳмати калон ки суханҳои хуб менависонед ва моро дастгирӣ мекунед. бениҳоят ман хирсан шидам вақте ки суханҳои хуб нависондед. идибек нависондаи: ассалому алайкум, агар заводской камтар сиёҳ бошад ба мошинҳои хориҷӣ чӣ мешавад? дар вақте ки ҷумҳурии Тоҷикистонда мошина ворид мекунед шумо, вай заводской сиёҳа ё ки дар дигар ҷо танировка, мисол бепулаи мошин танировка дорад. вақте ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шед, вай бояд ҳуҷҷат дошта бошад, пул пардохт мекунед, агар ки заводской танировкарам дошта бошад. бек нависонда: ассалому алайкум, ака як савол. ман ҳозира шудам Москвада, касали туберкулёз шудам, лечения кардем, баъди лечения ба Тоҷикистон барам, мара хизмат мебаранд? агар дар ҳолате ки бемории ту шифо биёбад ва дар ҳолате ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир мешавӣ, беморӣ дигар дар вуҷуди ту набошад, ба хизмат даъват мешавӣ. агар ки беморӣ бошад дар вуҷуди ту ва дар бадани ту, ба хизмат даъват намешавӣ, чунки нафарое ки бемориҳои сироятӣ доранд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. бахтовар нависонда: ака ҳамин регистратсия 2 моҳ гузарад, депорт мекунанд, пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки шумо берегистратсия гаштугузор мекунед, метавонанд выдворениятон кунанд. умар нависонда: чӣ ба менависӣ ки патент тамом, бинен срочно, беақли чӣ барои просмотр ҳақиқатша бинавис. беақл тие ки дар уҷо маълумати савол мондагиам, ту мафкураи хуб надорӣ ки ҳамон сарлавҳара хуб бинависонӣ. яъне ман нависондагиам ки гирифтани патент мисол аз байн меравад, чизе ҳамихе нависондагиам номи видеора ва баъд аломати савол мондагиам. ман дар уҷо аломати хитоб мемондам, ӯ маънои ӯро медошт ки мақсад ҳамин ҷумла аллакай тамом шудагиай.
ма шумо савол пурсон шудум ва ҳамин хотир вақте ки номи видеоро мехонед аҳамият бутен ҳамун аломатҳои мондагиимонро. Сабр нависонда: ассалому алайкум, 1 моҳу 5 рӯз чӣ хел патент бигирӣ мешавад? Шаҳрванди хориҷӣ вақте ки аз 1 моҳ зиёд уже қарор дора бе патент мегардад, дар ҳоле ки ҳуҷҷат супориданӣ мешавад 10 000 рубл штрафш мекунанд. Аввал Бобоев нависонда: ҳамин дорубота гарантия метӣ? Ҷавоб метӣ? Ами худат лично хурдаги ихта ҳал карда наметони бо як аз дигара мегӯ ки ты ҷавоб метӣ. Ба аввалш ки дорувои ман нестай. Любой одам ақлаш мегира ки ман амира реклама кардистам ва аматра хели маҷбур қапида наовардам ки ты дору бихар. Касе да мақулай худаш мехарад. Даврон нависонда: ассалому алайкум, як-ду савол доштам. Меган агар военни билети нигодни дошта бошӣ, медаронанд военни билета, мебаранд военкомат, ростай? И якум савол. Дуюм савол: агар военни билет дори нигодни, не ки қапида бибаранд, ягон чӣ гуфта мешавад ё ки не? Ҳамида ҷавоб мегуфте нака. Агар ба меган зиндагӣ кунӣ, мардум бисёр гап меган. Лекин як гап ҳаётон набурорен ки вақте ки ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир мешавед, шуморо аз муоинаи тиббӣ, аз ташхис мегзаронанд, қонунгузорӣ шуморо ҳимоят мекунад, дар ҳолате ки агар бемор дошта бошед, шуморо ҳеҷ кас маҷбуран намебарад хизмат. Наврӯз Тиҷаи нависонда: салом акаи юрист, барои авфи ягон чӣ нест? Оиди авфи муҳоҷирон рости гап ҳозираш дар информатсияҳои нав нестай. Қувватов нависонда: ассалому алайкум, ма патент споридам, рафтам патент надоданд, гуфтанд ки баъди 1 сол гирифтан метавонӣ. Дар ҳолате ки регистратсияи шумо фалшиви будагӣ ва дар баъд задани будагӣ нестай, ба ҳамин хотир мумкин шумо да патент надодиянд. Ба ҳамин хотир ҳар вақте ки шумо патент меспорен, аввал регистратсияотонро проверка кунед ки оригиналай ё ин ки не. Фирдавс Алиев нависонда: ассалому алайкум, бародар аз Тоҷикистон то омадӣ. Чанд рӯза патент гирӣ, барои срок чанд рӯзае? Дар ҳоле ки бори аввал вориди Россия мешавӣ, то муддати 1 моҳ вақт дорӣ барои дастрас намудани патент. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То навбарҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.